Koma HP барои падарам модари сангдиле ки фарзанди маъюбшон мисли як чизи нодаркор мепартоям, надониста ки и ҳамаш имтиҳони худовандае. аммо як савол дорем, як саволи беҷавоб. бочаҷон чӣ хел дилет шид ки ай баҳри фарзандат гузашти ё табугу чӣ гуноҳ дошт ҷигарбандат ки вақти партофтан гирья кард не ки насӯхт дилтон мибосияш шумо айма баҷошиден очаҷон кай миен ҳар рӯз дорум умеди шумора дидан биен ки шумора дидам мара дига ятим наган ман расми хидмат даст ба даст қати шумо кашидам ширинии орзуҳои кӯдаки ман начашидам мехостам фахр кунам ба ки будани падарам намехостам дур будан аёғуши гарми модарам афсӯс ки шумо надиден қадамҳои аввалин ма афсӯс ки ман нашнидам очаҷон алаи ширинта тифли сода ҳар рӯз чашм медуза ба рахтон ки рӯзе шумо миен хандида медава тарафтон не ки тақдир чӣ нақшаҳо дора ҳеҷ кас намедона худо хоҳад дига ятиме да кӯча намемона мо ятим нестем барои ки дар оғӯши ватанем худо бе падару модармон кад не ки беватане ватан барои мо ҳам падару ҳам модар шид мо ҳам ба ҷон мегардонем қази хоки муқаддасша мода насиб нашид оила насиҳати падар афсӯс ки мо начашидем шири сафеди модара мо ҳам орзу доштем либоси тоза пӯшиданда фақат маҳкам неда кӯча давидану париданда мо мардӣ омӯхтем дасти падара нақапида мо ба алай модар не ба ёди модар хоҳу кардем не ки да кӯча намондем ҳарчанд надоштем хона мо соҳиб дорем ки ура ном тоҷикистонай модарҷон мешнавен фарзанди ай дил берунтона имрӯз да 18 омад як бор надидарутона намехоҳен мара дидам барои ки изо мекашен агар ман ҳам бахшим шумо хитона намебахшен не волидай мибераҳм фарзанда той худовандай фарқ надорад даст надора ё ки по ӯ фарзандай.